ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. Ман имрӯз рафтам Калуга. Ай Калуга документҳома гирифтам. Ман барои госпрограмма документ ҷамъ карда супорида будам. Ина ҳамара гирифтам. Шукронаи Аллоҳ ки бо хости худованд ина мара қабул кардан, госпрограммам додан. Насиб карда боша рӯзи панҷшанбе мерам, ба талон мегирам. Хай да кадом рӯз насибам боша, агар ҳамун рӯз да гражданство да подавать мекунам. Хай в течение 3 моҳ мегирам насиб иншааллоҳ паспортмам. Даи госпрограмма ман тоқа 3 фарзанд ба нависондагиам тамом. Хай падар модарам ҳамашон ай пушти ман мегиранд. Насиб карда боша иншааллоҳ. баъд аз ки паспорти сирх ман мегирам иншааллоҳ айдуми праваҳо мешам. Праваҳома мегирам. Расиски да алиш мекунам. Мара гуфтан ки да амиҷа ки экзамен месупорӣ. ҳамаи документҳо ҳуҷҷатҳое ки ман дар Тоҷикистон права гирифта будам ҳамаро очаҷонам роӣ кардан. баъд мара ҳозир як кори қиён мондагие ки экзамен бояд азёд кунам. ГИБДД-ра чиша экзаменоша скачат кардагиам. ҳеҷ не ки ҳавая як бор бихонам ё дар калам ҷо кунам ки мақсад дар вақти экзамен супоридан азоб накашам. насиб иншааллоҳ ки ина правара паспорта ки гирифтам айдуми праваҳо мешам. Праваҳома хай чӣ мекунам? Месупорам, алиш мекунам. баъд худо хоҳад як мошин мегирем барои хай хотири кӯдако ки кӯдакора мактабу садик бурда овардам. дар инҷа хостам камтарак пичин тайёр кунам. ин пичинора якум борай мекунам. намедонам чӣ хеле меоянд. барои мо чӣ дар корай? 100 грамм сливичное масло, баъд 100 грамм зиёдтар шир, баъд 1 дона тухм, ванилин, разрехитель, баъд 110 грамм шакар, 400 грамм орд ва камтарак намак. Камтарак, бисёр не. ина и қолабура айвелбери заказ кардам. 140 чанд рубл будай. аксия шидай 200 чанд рубл буд. 275 рубл буд. аксия қати ба қаб кардам. мада беҳад маъқулай барои ки майдаакоша насиб иншааллоҳ кӯдаком ки омадан кӯдаком қати ман пичин месозанд. бачам мега ки бачама нишон додам. бачам мега буваҷон мега баъди абед ман бобом қати билет мехарем мерем. мақсад биёмам мега пичин пазам. баъд айҷа бо барои кармошка для птицы харидем. барои паррандаҳо ҳавая нишон додам. бо бисёр ҳавасаш кард. барои ҳавай мега ки баъди абед мо раҳкӣ мекунем. кошки яку бачаҷони ман меомад. насиб иншааллоҳ қариб мондай дига ай кӯдаком ҷиддо намешам. барои ҳамин хотири кӯдаком ҳамин чиора гирифтам. формочкаора гирифтам ки биёянд якҷоя қати ман бипазанд. бо дайҷа ина хеле чорка харидам. чоркам буду чӣ хеле ки ҷое ки майда майдаш буд ҳамонҷо занг задиянд. истифодаам набари бо занг мезадиянд. барои авай бо қиматтарша заказ кардам. намедонам қавли истифода мебарем мефаҳмем чӣ хеле ай. баъд ята питса пазак харидам. ҳозир кӯмекшом намедонам ба фикрам ки дар духовкаи ман калонай. хай насиб бо газои плита харидем. бо даҳонҷа ба ҳазор пухта мегирам. и барои ба фикрам оилаи калонай. кӯдаком ки омадан оиламон хай калон мешавад. шукронаи Аллоҳ. хай ҳамонҷада бо питса мепазем мехӯрем. ина кушодам ай пакеташ буровардам. беҳад чизи наст. фатирам кунен мешавад хушрӯб мепазад барои ки ҳамаи ҷо шикофай. хай ҳамин қачи заказ карда будам омадан. дар инҷа боша шурӯъ мекунем ба пухтани пичин. кӯ мебинем пичини ман чӣ хел меомада боша. бо мо бимонед дӯстони азиз. дастгирии шумо пешравии канали
ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين، خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين، بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا